11 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ Ли Ҷинхуаро ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот масоили ҳамкории ҷумҳурии Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он баррасӣ гардид. ба туфайли ҳамкории босамари Тоҷикистону Созмони Милал ба хусус бо дафтари шумо ташаббусҳои мо дар арсаи байналмилалӣ ҷонибдории васеъ пайдо карданд. қабули 10 қадномаи марбут ба обу иқлим аз ҷониби маҷмаи умумӣ тасдиқи ин гуфтаҳост, изҳор доштанд президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. зимни мулоқот масоили обшавии пиряхҳо, тағйирёбии иқлим, оқибатҳои таъсири манфии он, ҳифзи муҳити зист ва боло бурдани иқтидори тавлиди нерӯи сабз мавриди муҳокима қарор доштанд. таъкид гардид ки Тоҷикистон аз талошҳои дафтари Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дар самти таҳкими ҳамкории бисёрҷониба дар самти илм, технология ва инноватсия ва расидан ба ҳадафҳои рушди устувор пуштибонӣ менамояд. ҷонибҳо ҷиҳати рушди ҳамкорӣ дар самти рақамикунонӣ, соҳаҳои илму маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ омодагии худро изҳор доштанд. дар рафти мулоқот оид ба аҳамияти қабули ташаббусҳои ҷаҳонӣ аз қабили эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, инчунин таъсиси фонди мақсадноки байналмилалӣ оид ба масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо табодули андеша сурат гирифт. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ Ли Ҷинхуа дар мусоҳиба бо намояндагони воситаҳои ахбори омма андешаҳояшро аз ҷумла чунин баён дошт. با президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мулоқоти судманд доштам. از نام سازمان ملل متحد با راهبریت حکومت جمهوری تاجیکستان خاصه پرزیدنت آن امامعلی رحمان در پیشبرد روزنامه جهانی آب بهای بلند می‌دهیم. از اظهارات الهام بخش امروزه جناب عالی خیلی روح بلند گردیدیم. سازمان ملل متحد جانبدار ادامه همکاری با تاجیکستان برای پیشبرد دست جمعانه روزنامه آب در دایره هدفهای رشد استوار میباشد.